Салом алейкум, бародарои азиз. Тамошобинони канали Буғҷон Медиа. Бародаро, ман навреме корам шидаи кор дарафтестам иншаалло. Ҳаҷои хом то ҷои кора 3 минута раҳай. Хостам ҳамин навора кунам. Ана бародаро, илтимос ман я видеора мемонам то охира тамошо кунем, дастгирӣ кунем ҳамин видеора. Раҳмат ба он нафаро ки дастгирӣ мекунам. ҳамин навори ҳам яккара я бор гӯш кунем то охира. Иншоалло ки шояд ки ягонта дар кори бошад. Худо нигаҳбонтон боша. Видеора тамошо кунед бародаро. Салом бародари азиз. баъзе бародаро ҳамин аппаратура навоша пурсидан 2024-ша. агар барои шумо интерес набоша, марҳамат занг занед. худо хоҳад аппаратури 2024-ша ҳаст аллакай ки пайдо кардагим. камтарак дар бораи дастафкаш душвория, лекин худо хоҳад ба ҳар ҳол занг занед, маслиҳат мекунем. дар давоми то 3 моҳа худо хоҳад ба Тоҷикистон омада мерасад. ба Тоҷикистону Ӯзбекистон фарқ надорад. пешвақт камтар муҳлатча кӯтоҳтар мегуфтем, камтар падвади чидем. рости гап барои ки каргоҳо ба душворӣ меоранд. ҳозир худо хоҳад мушкилот нест. марҳамат занг занед.